Салом алейкум, бародаро. Кадомет ки навистагӣ бидем дар Фейсбук. Ина марҳамат, ҳамин сёмка кардистам барои шумо. Ҳамин филм продолжение ҳамон пиёсае. Ҳама кадом актёре ки ҳаст мебинем, кадомеш ки нестай хай бо дафъаи дигар сёмкатон мекунам. Майли худованд ҳаматон нигаҳдор бошад. Салому алейкум, братан, салому алейкум, халқи тоҷик. Ина мо дар ҳамон киное ки филми пиёс мегӯем, ина пиёса навози сиёмка кардем. Кинои сагунам агар бинем, актёро ҳамаш дар ҳаминҷаанд. Ин шашум сезон мешавад. Шашум сезон дуюм сеюм сериалаш. ҳозир фақат тайёрӣ барои сиёмка. ҳамн дар личка нависен, иншоалло ҳамада ҷавоб метавам. Майли худованд ҳамата нигаҳдор бошад. Хай кадом актёрое ҳастае мешиносем, айдоли ина сиёмка кардистам. Бинем бачора мешиносем. Майли, давай. Худованд нигаҳдор бошад.